ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. имрӯз 3 январи соли 2022 1000 бол 145 сомониву 20 дирам, $100 1130 сомонӣ. дар ин музанабормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. нархҳо аз 68 000 сомонӣ сар мешаванд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 150 000 сомонӣ ҳаст. аз шаҳри Бухтар бошад ҳамагӣ бо нархи 110 000 сомонӣ. барои ҳамин дӯстони гиромӣ ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. агар хона гуфтаиста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шуморо дар кораи. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. як хонага бо масоҳати 34 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона нав ремонт кардагиай, бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона дар лаби роҳ ҷойгир аст. нархаш 176 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад. ҷойгир аст дар маҳаллаи Нефтяник, шаҳри Ваҳдат. ва дӯстони азиз, оиди Нефтяник як чанд комментариёро хондагӣ будем ки ҷои ӯ нағз нест. илтимос хоҳиш мекунем аз одамоне ки ҳамин маҳалларо медонанд, дар комментария ҳамин видео нависен дар ҳақиқат ҳамин маҳалла чӣ хел мебошад, ҷои хуб аст ё ки ҷои бад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Фирдавсӣ, кӯчаи Офтобрӯз. 7 сотиқ замин мебошад. овсвет дорад. нархаш 68 000 сомонӣ. 4 дар хона, калидорхати, падвал, фундаментош рехтагиай. дарунои фундаменто хоққати пур кардагиай. харидори аниқ агар айноми Dom TJ гап занад, боз арзон мешавад, мегӯяд соҳибош. марҳамат, рақамош дар рӯи экран, WhatsApp имо дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ шуморо метавонед ба ду хонага табдил диҳед дар 13 шонаи бинои новостройка. хона беремонт мебошад, коробка ва ҷойгир аст дар назди бозори Балх. нархаш 150 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. метавонед ба ҳазор вариантотона пешниҳод кунед. ва рӯи сурат чӣ хеле ки маълумай, до моли буд наштагиай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, маҳаллаи Кулписта. айваданасоз 7 километр болотар мебошад ё ин ки 5 километр, аниқ нест. документарни 4 сотиқ замина, не ки замин ай 5 сотиқ зиёдтар аст. 3 дар хона ремонтуш меёна, бо 3 дар хонаи дигар фундаментиш рехтагӣ. барои ҳамин мадаҷа 3 ҷамъи 3 дар хона навистагӣ. об свет ҳама вақта. об аз чоҳ мебарояд ба насос. нархаш $25500. бо арзон ҳам мешавад. рақамои соҳибаш дар рӯи экран. ва дӯстони азиз, хона алишам мешавад ба ягон духонага. ремонти миёнаам бошад мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Саховат ҷойгир аст. ду хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. як хонагара ду хонага кардагианд. худи дом 5 этажа мебошад. ремонтуш чӣ хеле ки мебинед, пад абои тайёрай, аллакай дарошам ҳамаш часпондагиай. метавонед аллакай ҳам хелам даромада зиндагӣ кунед, мегӯяд соҳибаш. нархаш 250 000 сомонӣ. дом техпаспорт дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, кӯчаи Истиқлол 5, назди птица фабрикада ҷойгир мебошад. 6 сотиқ замин дорад. ҳавлии холияй фундамент дора бо вагони духонага.
ҳоҷатхона, ҳаммом, об дора, свет ҳамаш ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 85-87 мебошанд. ватсап доранд. нархи хона $16000 срочно фурӯхта мешавад ва харидори конкретни боша бо арзон мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. се хонага бо масоҳати 56 метри квадратӣ дар дуюмошонаи бинои советӣ. ҷойгир аст хона дар ЖД вокзал. кадоме надонад минтақаи ЖД вокзал дар куҷояй? поёни Садбарг дӯстони азиз. нархи хона $34000 ва алишам мешавад бо ягон якхонага ҳатто бошад алиш мешавад болои сум дода шавад $18000. яъне ки агар шумо якхонага доштагӣ бошед метавонед пешниҳод кунед ай болош $18000 метиҳед ва соҳиби ҳамин сехонага мешавед. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Зарбдор. нархаш 130000 сомонӣ мебошад. бо маслиҳатам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои Россия ки бо плюс 7 сар мешаванд. ватсап доранд. 5 сотиқ замин, гирдиш маҳкам. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулбута. хона дуэтажа мебошад. 3 дар хона, 1 веранд, 3 подвал бо 1 гараж дорад. гирди хона маҳкам, ҳамаш соза мегӯяд соҳибаш. нархаш $30000 боз арзон ҳам мешавад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, соҳибаш мегӯяд ки занг занен савдо мекунем бо ва хона ариш мешавад ба квартира. маълумоти бештар тариқи занги телефонӣ. марҳамат. рақамҳои Россия ватсап доранд. замини ҳамин ҳавлӣ дӯстони азиз 5 сотиқ мебошад. свет об дорад. документош 100%. гирди хона полни маҳкамай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. пештара Корхунтепа дар Сани Савхоз ҷойгир аст. 4 сотиқ замин, фундамент дорад, оғил дора. нархаш 110000 сомонӣ бо муомилаам дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи канали Дом DJ гап занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар якумошонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад. қолин, пардош ва кухни гарнитуруш меистад. арзон мешавад. дом лаби раҳдай. садиқ мактаб дар наздикиша. ҷои беҳтарини шаҳри Бухтардай мегӯяд соҳибаш дар минтақаи Тец ҷойгир аст. нархи хона $289000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ. бо диққат гӯш кунед. 4 сотиқ замин, 5 дар хона. ҷойгир аст дар деҳаи Шайнак, ҷамоати деҳотии Чимтепа, ноҳияи Рудакӣ. аз ҳамин хона то военни гарадоки шаҳри Душанбе тақрибан 5 километр мебошад. нархи хона $450000 сомонӣ, $39800 ё ин ки $3,59000 рубл. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ватсап доранд. ва дӯстони азиз, нархи ин хона арзон мешавад. мо махсус ҳамин хонара видео абзор кардагем, яъне ки сиёмка карда видео абзорша баровардагем. ссилкаш дар комментария ҳамин видео ман мемонам. марҳамат, кадомеда интереснияй дар роя тамошо кунам.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе тарафи Ҳазрати Мавлоно. Кадоме надонад дӯстони гиромӣ, поёни 9 километр мебошад, яъне ки аз 9 километр камтар поёнтарак меравем, территорияи масҷиди Ҳазрати Мавлоно мешавад. 6.5 сотиқ замин, 14 хона, аловхона, ҷойи гов, ҳезумхонамаш ҳаст, туалет ванна алоҳида, дар пеши хона мактаб аст, айраҳи калон 300 метр дур мебошад, мегӯяд соҳибаш. Нархи хона $40,000 арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран WhatsApp дорам. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Як хонага бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар чорумои шонаи бинои новостройка. Хона бе ремонт, коробка ва ҷойгир аст дар 18-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. Нархаш 180,000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. чӣ хеле ки аз рӯи сурат маълумай, дом оли тайёр нест. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. 3 хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар чорумои шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, ремонташ миёна мебошад ва ҷойгир аст дар 31-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш 290,000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. марҳамат. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навор монд. дӯстони азиз, илтимос дар комментария нависен кадоме аз шумо ҳамин навора то охира тамошо карден, то ҳамин хонара тамошо карден. ҳатман дар комментария нависен ки ман то охира тамошо кардам. ман ҳамаи комментарияи шуморо хонда мебурам. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. то боздид барори кор шумода худо нигаҳбон.